муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ вазъ сифат дурнамо. ёрии аввалияи тиббӣ масъалае ҳаст ки атрофи он миёни мардум сухан зиёд аст. ёрии аввалияи тиббӣ шуъбаи қабул то утоқи ҷарроҳӣ. ҳоло мехоҳем ки аз рафъи ҷарроҳӣ аз наздик шинос шавем. ташхиси дуруст асоси пешрафти табобат. ҳолати мавҷудаи дастгоҳу таҷҳизоти ташхиснамоӣ. муроҷиаткунандагон чӣ назар доранд? шишро боли аввал дар инҷо мебинем. катҳои бистаринамоӣ беморон дар шуъбаҳои алоҳида аз ҳолати оддӣ то махсусан вазнин. реҷа ё усули табобат дар ин баробар. ман шукр ман ба пул мехезам мегардам. раванди қабули зангҳо ва вазъи расидагии гурӯҳи наҷотдиҳӣ ба муроҷиаткунандагон чӣ мушкилот дар ин самт ҷой дорад? назди хонаҳо хел нақлиётҳои шахсӣ мондагианд. ҳам бригадаи ёрии таъҷилӣ ба наздикии ҳамун хона рафта наметавонад. ин ва дигар масоили марбут ба хизматрасонии таъҷилии тиббӣ дар нашри навбатии барномаи таҳлилии бозбинӣ шоми шанбе аз шабакаи ҷаҳоннамо.